ассалому алайкум дӯстони азиз, мардум подписчикои канали Сауду Теҷе. Ҳама каса чӣ хелен? Созен хубен? Зинда бошем бачаҳо азиз. Имрӯз 2 феврари соли 2026 солай шаҳри Кӯлоб як хонатон навор мекунам. Просто хона гарени арзон. И хели шароиту қатӣ, и хели нарху дӯстон редка мешавад. Шумо тамошо кунен, бовар кунен, гарени маъқултон мешавад бачаҳо. 4 тараф маҳкам, наздикии мактаб, наздикии аптека, наздикии банниса, наздикии масҷид. Хулоса маҳаллаи обод. Шаҳри Кӯлоб деҳаи Чаманзор қитъаи 6 қарор дорад бачаҳо азиз. Аз пеши ҳамин хона то вокзали Кӯлоба 2 километр роҳ масофа дорад. Медонен? 4 тараф маҳкам, ҳоҷатхона ҳамиҷа. Боз дар ҳамуҷа ҳастай аловхона. И тарафта ҳастай кухнӣ, анаиш баня, 2 дар хонаи аднаскарни, булош кришачаи майдаҳак дора. Баршта кухнӣ дора бачаҳо азиз, газхона ҳастай. Хулоса 2 хонаи ремонти беҳтарин қатӣ. Хоб дар бараш баня, и тараф ҳоҷатхона. Кришара бинем бачаҳо, хеле аднаскарин, хеле камтарак баландтар каланги ягон чӣ монанд. Хулоса ҳавли ҳамвор ҳуҷҷат дора, қонуну қоидааш қатӣ, нархи беҳтарин. Ман дар бораш гап мезанам, бо соҳибхона хуш мефаҳмам. Қитъаи 6, маҳаллаи Чаманзор, шаҳри Кӯлоб дӯстон. Нархш да охираш тамошо кунен, биненеш. Салому алайкум ака. Инам як хонаи иstiqomatӣ иборат аз 10 ҳуҷра ҳай. Хонаи калон 540 ба хоб 560 ба 360. Инам гирдиш маҳкам, дарвоза задагӣ, онеси забор. Хона кухнӣ дора, баня дора. Мақсаду напоянда ҳезмхона дора. Болохонашам бад нест, соза иншаллоҳ. Хонашам як нишон метам. Салому алайкум. Акайнам хеле як хонага ҳай. Яхи ҳавлӣ. Гирдиш маҳкамаи ҳамсоё ҳамаш ҳаст. Тарафи дасти чап росту мақсад пеши бар ҳама ҳаст. Иншаллоҳ ҷои ободай на ҳозирашта ова ҳуй кадаги нестанд. Яки ова кашида овардагиан, аммо коробкааш ҳоз ман нишон метам. Свет ҳаст, свет хеле чӯчкои билинги задагий осонтара када мақсад пардохти маблағ свет ҳамаш. Уна чиза овардагиан. бояд ки ҳуй кунанд. Деҳаи Чаманзор, шаҳри Кӯлоб. наҷбора кина хайка майда обод штеста инҷа. Задаги дорам. Нанда хонаю навуш ҳезмхонаая. Навуш ҳезмхонаҳай. Неиш хонаи иstiqomatӣ, на ҳамом. Вали бояд пеш сёмка мекунам. На як хона насиб боша, на тега хонаш не барш дай. Хонаи калон. Неиш кухня хай да треза намондем. Ки хай бо каси мехара худаш мемона, иншаллоҳ обод мекунад. Ини болохона айна хонаи аднаскарни ай. Как времянка кадаги айна ки конкретни хонаи хушу. Калон ай. Иниш ҳамом ай, ҳамом. Дар треза мондаги симисвет ҳама кашдаги ай. Иншаллоҳ ки удаме ки мақсад бо. Ини кухни ай, кухни. Как кухни истифода бурдесем, хай кухни ай, дар ниши пеши хона удобни якай мефурой. Хоб хӯрока мепазӣ, медрои хӯрдан мегирӣ иншаллоҳ. На кухниам ба фикрам 5 метр, дарозиш 5 ба 2 чанд айдам хеле.